ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот чад дар WhatsApp имо экранбада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аст хонаҳои рӯй кардан аз территорияи Душанбе, аз территорияи Рӯдаки дӯстони азиз, пеши Мошин бозор рӯй кардан, территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухта дӯстони азиз, шаҳри Исор, территорияи шаҳри Кӯлоб, шаҳри Турсунзода, территорияи Файзобод, Данғара, Кӯлоб ва дигар тарафҳо. Нархҳо сар мешаванд ай 30,000 сомонӣ то 750,000 сомона хона ва квартира, замин ҳастанд. ва кадоме ки хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат номери WhatsApp мо 24 соат кор мекунад. Сурат маълумот рӯй кунем, мо рекламада мемонем. ва курси имрӯза бошад 118 сомонӣ ва 20 дирҳам аст. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. марҳамат. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компания хубиро ба шумо тавсия метиҳам, ки компания Пересечения граница аст. Компания ки парвиз аст, ки чанд сола таҷрибаи корӣ доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро Садовод дӯстони азиз, мақсад ки мегиранд ва ба самти Қазоқистон соқсомат бурда меоранд. компания дӯстон боварӣ аст, ки ҳар рӯз ресторан ва инчунин забони урусиро медонад, забони узбекиро медонад ва забони тоҷикиро. дӯстони азиз, мошинашон мошинои замонавӣ Калифорния, се намуд мошин доранд, ки кадомашон хатон интихоб кунед. ҳар рӯз ресторан. ҳад рақамошон дар WhatsApp аст, ҳад рақамошон 24 соат кор мекунад. компания ки парвид таҷрибаи чанд солаи корӣ ва инчунин агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, яъне кӯмаки шумо мерасонанд. метавонед ки мақсад ки айноми канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунад. компания ки парвид, компания боварӣ дӯстони азиз, ба шумо тавсия медиҳад. кадом то ки агар ки мисол ки сарҳад гузаштан мехоҳед, марҳамат занг занед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочнаи бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар шоҳраи Душанбе, Қурғонтепа. аз тарафи Душанбе меомадагӣ, тарафи рост мешавад хона 150 метр дарун аст, яъне ки лаби шоҳраи Душанбе, Қурғонтепа, пеши Мошин бозор дӯстони азиз. ҷои беҳтарин, мақсад ки маршрути 268 қати 41 пасти, яъне 24 соат, яъне ки мераванд меоянд, ҷои беҳтарин лаби роҳ дай. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин дорад, ки бо 4 дар хона тайёр карда. дар инҷа худаш 6 сотиқ замин аст. қариб агар хоҳед ҳамаашро мехаред, нахоҳед мисол 3 сотиқаш отдельный, мақсад ки хеле маҳкам кардагӣ аст. қати 4 дар хона, қати обсветаш ҳаст. обсвет пазитсияния, об гузарондаги аст, оби 24 соата аст дӯстони азиз. обшим 4 дар хона дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100%, кухни отдельный, баня отдельный, ҳоҷатхона отдельный дӯстони азиз, ҳамаш тайёр аст. дарвозаи фасон часпондаги аст, хонаҳо ҳамашон падъаббои, мақсад ки ҳамаш хонаи замонавӣ тайёр аст дӯстони азиз. се тарафи хона маҳкам аст, пеш хона роҳи мошингар дорад дӯстони азиз. боз мақсад ки фундаментҳои заборҳои дигар тарафшон бо рехтагӣ аст. метавонед ки мисол ҳаминҷа қариб 7 сотиқа меояд якҷоя харед, агар метавонед ки 3 сотиқа қати 4 дар хона тайёр бо нархи 240,000 сомон харед, бо ҳамира арзон мекунанд срочна. дар наздикӣ дӯстони азиз, мақсад ки мактаб аст, мағоза аст, мақсад ки духтурхона ҳам аст, ҷои беҳтарин обшин. Мошин бозор ҳамагӣ 300 метр мега роҳ пеши Мошин бозор аст. аз мақсад ки шоҳроҳи Душанбе, Қурғонтепа аст, аз ин тарафаш 150 метр аст, аз ин тарафаш 200 метр аст. ҷои беҳтарин баъда дӯстона, ҷои ободия, одамо зиндагӣ доранд. ҳамагӣ 240,000 сомон аст, боз муомила мешавад дӯстони азиз. ва агар 7 сотиқа гирем қати ҳамаи хонаҳо заборош қати ҳамагӣ нарха 450,000 сомон мешавад, боз муомила мешавад. 3 сотиқ замини тайёр қати хонаҳош 240,000 сомон аст, бо муомила мешавад. рақамошон рақамҳои дастӣ промои кор мекунад. ба WhatsApp дор марҳамат занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино дӯстони азиз, пеши мақсад ки бозори автовокзал, парки Миранико дӯстони азиз. бо хай маълумоти пурраша мегирем, канечкаи автобусои 1-16 17 хай маълумото обшим нависиян ноҳияи Синода. духонага квартира аст, ки дар 4 мошина қарор дорад, 40 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстона, термис ҳам дорад, хона ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз. хоб бо хай дигар маълумоти пурра тариқи телефон. нархи квартира 420,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мешавад. дӯстони азиз, промои рақамҳои билайни ҳисобшона WhatsApp муман надорад, тоқа рақамҳои дастишона. кадомеш бода ки дар кор ки бошад, агар ҳамин квартира духонага дӯстони азиз 4 мошина 40 квадрат 420,000 сомон аст, боз муомила дорад. хона бо ремонтҳои замонавӣ, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. пеши дом дӯстони азиз, мақсад ки строение магазин аст, мақсад мактаб аст, парк аст, супермаркетҳо калон аст, автовокзал ҳамагӣ 7 минут мега аз хона.
бозор астае. Хай бо маълумотои пурраша худтон мегирен срочная. Ина рақамои дастишон марама занг занед ва хоҳиш мекунем ки лайкото назанед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулбутатсуни азиз назди супермаркети дастрас гуфтагӣ астае соҳибшон. 2 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 14 хона кардагӣ астае ки хонаи дошона астае ки заминшо 2 сотиқи роҳ наста неста намедам хел навистия соҳибшон. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни сунази термис бо тамоми чизи чора сунази яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ астае. хоб ремонтош беҳтарин аст. Об свет ҳастае. Нархи хона 590 000 сомонӣ аст. Боз мегӯяд муомила мешавад. чизе ки мегӯяд дар ҳамин сурат ки дидесен мегӯяд ҳамин чизош мегӯяд мақсад ки мақсад қатъиш местан. Сурата мебинед ҳастае. Хонатон ази наздики шаҳрае. бинед мега аз 590 та боз муомила мешавад. Аз рақамҳои мегафони соҳибшона прамои рақамҳои WhatsApp дорад. Прамои рақамҳошон кор мекунад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша, агар фаҳмидан шумода марама занг занем, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. ва шахсоне ки ҳамин навора тамошо доред, агар ки шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед ки замин ё квартира ёки мошин, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот хоҳед ки дар реклама монда, марама дар рақамҳои 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram дорем. Чизе ки барои фурӯхтан бошад, рӯй кунем, мо рекламада мемонем. ва хоҳиш мекунем ки лайкҳо разанем сони азиз ва кадомтон ки дар ҳамин навори мо агар наёфта бошед хонаи маъқулӣ дар комментария мо нависем, мо аз фурӯшонда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Лолазор 2 гуфтагӣ астае соҳибшон. ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор 2. дӯстон назди чанд сотиқша нагуфтиян. хай кадомтон ки мехарем бо занг занед пурсем. хона дар Данғара астае. қариб ки 5 дар хона мегӯяд. сотиқи роҳнаша нанавистиям. барои ҳамин бо нанависте бо хай худтон аниқ када гирем. мумкин 5 сотиқ боша, мумкин зиёдтарак боша, барои аниқ мекунем худтон. хай хонаҳо дӯстони азиз ремонтҳои миёна дорад. барои зиндагитон мешавад. Якта калидорчаву ва қариб ки 4 дар дига хона дорад. нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ аст. бо мегӯяд муомила мешавад срочная. дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор дӯстони азиз Лолазор 2. хоб рақамҳои мегафоншона прамои кор мекунад. тоқа ва рақамҳои холиясони азиз ягон маълумот, ягон савол агар оиди хона фаҳмидан хоҳед, агар шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам. хай мехоҳам маълумотро рости гап кам гуфтагӣ аст. марама занг занед ва бозам мегӯям ки кадомтон ки дар ҳамин навор наёфтед хонаи маъқулитон дӯстони азиз дар комментария нависед. аз куҷо замин хона ки лозима нависед. мо кӯшиш мекунем дар видеои оянда пешкаш кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, пеши Ҳоҷи Шариф дастона, пеши бозори Ҳоҷи Шариф, дар рӯпарои бозори Ҳоҷи Шариф. дӯстони азиз сехонага квартира астае ки дар чорум ошона қарор дорад ки 65 квадрати метрае. дар ҷо мегӯяд чорхонагаам карда мешавад. хоб сехонагаи айни ҳол дар чорум ошона 65 квадрати метрае. ҳоҷатхона, ошхона, баня дӯстони азиз отдельная, кухни дӯстони азиз отдельная, балкон дорад дӯстони азиз, банияшам отдельная ва ҳоҷатхонашам отдельная. хоб мақсад ки криша мегӯяд об мегӯяд кам, мақсад ки намечакад, кришаш об намечакад мегӯяд соҳибош рӯи падари бозори Ҳоҷи Шариф да. ва ивазан ба хонаи ҳавлигӣ мегӯяд мешавад ва ремонтшам хуб аст дӯстони азиз. нархи квартира сумаки 430 000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибош, бо мегӯяд арзон мешавад ва алиши ба хонаи замин мегӯяд. агар вариант бошад пешкаш кунам фақат одамода. прамои рақамҳои мегафони соҳибшона тоқа рақамҳо кор мекунад дӯстони азиз. ягон савол, ягон иловагӣ агар хоҳед нафаҳмидам, марама занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. хай наздикиш дар қараболо астае, бозори Ҳоҷи Шариф аст дӯстони азиз, мақсад ки ҳама чи дар наздикишае. хай бисёри бар такрор мекунем, шумо занг занед маълумотро аз соҳибашон гиред марама. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ҷамоати намуна гуфтагӣ аст деҳаи Сомонӣ 1 назди даврозаи заводи пахта дӯстони азиз. ҳамин хел соҳибшон нависиян. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад дӯстони азиз ки 2 дар хона кардагӣ аст, 2 ҳуҷра хона кардагӣ аст барои зиндагӣ кардан. документош мега 100% дӯстони азиз. ҳоҷатхона, ошхона, баня кати. нархи хона ҳамагӣ 85 000 сомонӣ астае. ноҳияи 5 ҷомоати деҳоти намуна деҳаи Сомонӣ дӯстони азиз, дар мақсад ки назди заводи пахта, яъне ки хлопок. хоб ягон маълумот бошад, ягон саволи иловагӣ оиди хона шумо хоҳед агар фаҳмида, рақамҳои соҳибшонаи мегафон дӯстони азиз, рақамҳои 60 марама занг занед. хонаҳои баракаи ремонт дорад, метавонед ки занг занед маълумот шакил 85 000 аст бо муомила мешавад. хоб дӯстони азиз, мо реклама мекунем. агар ки шумо дар ягон хонаи фурӯшӣ бошад, замин бошад, квартира, мошин, ягон техника, аппарат, ягон маҳсулот, ягон чизое ки барои фурӯхтан, марама дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунем, мо рекламада мемонем.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҷамоати деҳоти зираки деҳои сари зишти дашта. Михел соҳибшон нависам болои аэропорти Навда. 8 сотиқ замин масоҳат дорад. Дӯстон аст ки 8 сотиқ замин аст. Хоб 5 дар хона ки 5 ҳуҷра хона кардаги аст. Гирдиванаш пол ниҳод маҳкам аст. ремонтош мега кардаги аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дорад. 5 дар хона аст. 8 сотиқ аст дар ҷамоати деҳоти зираки дӯстон азиз болои аэропорти Навда. Хона хайф пасо расходи бисёр кардаги аст. Нархи хона 250 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила ва савдо ҳам дорад. оид ҳамин хона шумо агар маълумот хоҳед агар ягон саволои зиёдӣ агар хоҳем ки фаҳмидам ина рақамҳои мегафони поён будан аст. Ахираш 21 дар ҳамин рақамҳо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзон мекунад. маромад занг занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дӯстон азиз Ленинский районда пушти почтаи марказӣ гуфтааст. Яъне районда дӯстон азиз. хоб ноҳияи Рӯдаки пушти почта маркази район. духонага квартира дӯстон азиз ки дар 9 ошона қарор дорад. доми 10 ошона аст ки 60 квадрати метр. духонага квартира дӯстон азиз дар 9 ошона доми 10 ошона аст 60 квадрати метр. ремонтои замонаи дӯстон азиз ремонтои беҳтарин аст ва опсионега дуюмӣ. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дӯстон азиз бо хайр маълумоти пурраша мегиред. нархи квартира 385 000 сомонӣ аст ки боз мегӯяд муомилаи хубам мегӯяд мешавад. рақамҳои мегафони исоипира то қапрамои рақамҳои 22 кадом то ки мехаред ягон савол то боша оиди ҳамин квартира фаҳмидан занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам арзона мекунанд. лайка бизан навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар кӯчаи Гулистон дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад ки доми 7 ошона аст ки 57 квадрати метр. духонага квартира дар якум ошона доми 7 ошона аст 57 квадрати метр. ремонтои хуб дӯстони азиз замонави аст бо опсияи таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термиз ва калидор ва нархаш мегӯяд 345 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомилаи хубам дорад. нархи квартира 345 муомила дорад дар шаҳри Ваҳдат кӯчаи Гулистон дӯстони азиз. хоб рақамҳои мегафони соҳибшона оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумот хоҳед агар программаи рақамҳои соҳибошона 28 занг занед маълумоти пурраша гиред. навора то охираш тамошо кунед ва навора позитсияш кунед. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Ҳасанобод дӯстони азиз. шаҳри Кӯлобда деҳаи Ҳасанободда дӯстони азиз 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки фундаментош рехтагӣ аст. дӯстони азиз гирдиванашта одамо зиндаги доранд. временка карта кардагӣ аст. фундамент дорад обшин. нархаш мегӯяд 30 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд хайқати чун гап мезанед дӯстони азиз. рақамҳои соҳибшон аст мегафон аст. нархи замин 30 000 сомон аст. камтар сохтмон санг-панг овардагӣ ҳаст. оиди хона шумо ягон маълумот ягон саволи зиёдтӣ бошад агар фаҳмидам программаи занг занед ба шумо фаҳмода метавонам. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дӯстони азиз дар деҳаи Дароб гуфтагӣ аст. соҳибшон ноҳияи Файзобод деҳаи Даробда 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ аст ки хона бо ғишти пухта аз даруна аз берунаш симентблок аст дӯстони азиз. боз якам аз дига хум шебен ва санг калонам дорад дӯстони азиз ва 7 сотиқ дига замин инчунин ҳуҷҷатош мега ҳамаш мега дуруст аст. дили пуркати мега мефурӯшем ва дӯстони азиз мақсад ки танҳо мега шукатур мега карда дар тиреза мечаспонӣ тамом. обшин бисёр короша хай кардаги пӯшондагӣ ҳаст дӯстони азиз. нархаш 90 000 сомонӣ аст. боз мега муомила мешавад 90 та бо муомила мешавад. маромад занг занед рақамҳошон программаи дастӣ мегафон. кадоме ки хона замин квартира дорад дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунад. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.